нафароне ки дарозумр буданд ва аз миллати ҷопон буданд суҳбат доштем. онҳо сабаби дарозумрии хешро дар он мешумориданд ки аз ҳад зиёд равғанӣ истеъмол намекунанд ва ба ҳар мушкилотҳои майдашуда асабонӣ намешаванд ва вақт низ надоранд барои корҳои бемаъниву бемавриде ки вақти онҳоро мегирад. хеле ки гуфтем тавассути телефон нафаре занг мезанад ва чанд дақиқа мепурсад ки ту маро шинохтӣ, ту кӣ ҳастӣ, ба фикри ту ман кӣ ҳастам. чӣ бояд кард ки имрӯз мардуми тоҷикистон низ анамин дарозумриро яъне ки тайхас кунад ки ягон аслан мо дар он ақида ҳастем ки худованд вақту соаташ ки биёяд инсон аз дунё меравад, вале мо бояд ки то ҳаракат аз ман баракат гуфтагӣ. ман як ҳодиса шумо нақл мекунам. вақте ки ман фелчер дар стансияи ёрии таҷлили душанбе кор мекардам, як кӯчаи титобро даъват кардам. як мард пештар виноҳои партбини калон буд. як бутулки калонашо нӯшида, дуюмаш нисфашо нӯшидан ба мемурад афтида. занаш ҳоли хиёлат зинда бошад. мо омудем алка дидем ки набз нест, дигар чиз. мо гуфт ҳозир зинда буд. ако ина шумо гуфтаги маъне ки ҳама чи дар дасти худо, албатта дасти худо ине ки дасти худи инсонам ба ҳаст. ҳамун мардак масалан ҳамун шароб, вино 50-100 грамм табобатӣ ҳаст. ман китобҳое дорам ки усули табобат бо пива, бо вино, одамои касалои камхӯр мо виноҳои таъм мекунем, дигар чиза не ки аз меъёр зиёд аллакай вай зарар дорад. вай вақте ки ин хеле хурдан гирифт, беҳуш мешавад, меафтад, мемурад, масалан чиз садамаҳо баргузор мегардад. ино аз дасти инсон, аз шуурнокӣ, аз тарбияи ҳамон инсон вобастагӣ дорад. ҳаме ҳамина барои тарбия кардан мактабҳои технологии чиза тағйир додан. масалан ман бо вазири маорифи худамо Нуриддин Саидов як суҳбат доштам. суҳбатамо тӯлонӣ буд. баъд ва вақте гуфтам ки ҳамин дар мактабҳои Тоҷикистон бачаҳо ба ҳамин чойҳои табобатӣ додан дар кор ки пешгирӣ шавад бемориҳо. масалан аллакай ин идеаҳои ман дар Россия амалӣ шуда истодааст. ҳоло шумо савол додед ки шумо масалан китобҳои бо забони руситар, чунки мардуми рус назар ба Тоҷикистон муқоиса кунем зиёдтар китобхон ҳастанд, аз болои худашон кор мекунанд. ва одам дастгоҳи президент занг задан, баъди чанд вақт гуфтанд ки бародар вазифаи мо тарбия ҳаст, на табобат. ман гуфтам ход шумо тарбия кардед, синфи 5 тамом кард, 6 ба мурд. тарбияи шумо ки ба дардаш бихӯрд? бояд ки мо дар як ҷое ки байни вазоратҳо як робитаи назм бошад ки корро пеш барад. масалан ман чандин маротиба хостам ки вазири маориф, вазири тандурустӣ, вазири иқтисод, тамоми ҳамино биё ман пешниҳодамро гап занам. масалан барои истеҳсоли гиёҳи шӯбаҳош мо ҷои кор нест мекунем. мо як пешниҳод кардем, қарори 170 ҳукумат баромадагӣ буд ки 15 000 инсон бояд ҷои кор хити таъмин шавад. яъне ки барои ҷамъоварӣ, кишту кор, хушк кардани ҳамин гиёҳҳо аллакай бинед чӣ қадар ҷои кор ҳаст. агар ки масалан ҳамин дар атрофи президентам одамое ки лаёқатманд ҳастанд я истеъдоди хуб доранд, агар ҳамин идеаҳои ҷорӣ карда тавонанд, ҳоҷати марди кор рафтани бисёр одамон нест. дар ҳамин Тоҷикистонам корхонаҳои зиёди истеҳсолӣ кардан мумкин. ҳозир масалан ҳамин ду ноҳияи шумо бо ман будам, қабодиён, Шартуз, ман гуфтам истеҳсоли худи чи ҳаст? ҳечи нест ғайр аз картошка, сабзи, пиёз. ҳамон ҷамъ одамҳо ҳастанд ки масалан дузандагӣ, бофандагӣ, хош ягон металли истеҳсол кардан, оҳангарӣ, ҳамина кардан гиранд истеҳсолот. мана хитое бинед, як чизи ба як ҷо дид истеҳсол мекунад, бозор пайдо мекунад, иққа аҳолия ишкамаша сер мекунад. истеҳсоли худия дастгирӣ кардан дар кор. мана як сабаби ман ҳозир омадам дар байни духтуро нисбати дороҳое ки ман ихтироъ кардам, фаҳмонда тиям ки ҳамин хеле истеҳсолот ҳаст, доруҳо ҳаст. бовар кунед, ягон духтур тасаввурот надорад, ягон одам тасаввурот надорад. ин барои чӣ? ин чизи нав аст. 10 сол шуд ки ман истеҳсолоти ин чиза мондам ва ду дорое ки ман ихтироъ кардам, шири камол, ферулахи, доктор Тоҳирӣ дар вазорат сабт шудааст ва замч, инҳо аллакай дар шаҳри Санкт-Петербург дар 500 бемори саратон таҷрибаи илмӣ гузаштанд. яъне харидори худро соҳиб ҳастанд. дар онҷо соҳиб ҳастанд ва олимои Россия ҳамин ду доре барои пешгирӣ ва табобати бемориҳои саратон ҳамчун дораи асосӣ ҳисоб карда дохил кардем. ташаккури зиёд. бинандагони иззатманд, чӣ хеле ки пай бурдед, сари ин мавзӯъ сухан хело зиёд аст, аммо вақт имкон намедиҳад ки мо то ба охир суҳбатро анҷом бидем. албатта кӯшиш мекунем ки дар барномаҳои баъдӣ сари ин мавзӯъ низ суҳбат кунем. оне ки шумо чор намуд чойро, яъне ки бо анамон истеъдод ва маҳорати
касби хеш яъне ки ба истисол баровардаед. имрӯз ки аз ин хотир ба вилояти хатлон ташриф овардаву анамон маҳсулоти хешро пешкаш мекунед, умед аст ки дар ояндаи начандон дур мавриди истифода қарор низ мегирад. як чизе гуфтам монам фақат ки рӯзҳои 11, 12, 13, 14 дар толори қасри лоҳутӣ аз соати 5 то 7 2 соат дарсҳои солимгардонӣ ва омӯзондани солимӣ ман ҳамин дарсҳои ёд метиҳам. хоҳишмандҳо марҳамат омода иштирок кунанд. бисёр чизҳои барои саломатии худашон ёд мегиранд. масалан машқҳои системаи йога, нафаскашӣ, табобат бо садо, баъзе упражнениҳо барои пешгирӣ кардани бемориҳои грижи позвоночника, дигар ин илм аст. масалан имрӯз мана олмон бо даъват карданд ки ман рафта дарс диҳам. ҳозир қазоқистонро даъват кардем. барои ҳамин имрӯз мана ман ҳамаги 4 рӯз барои мардуми вилоят вақт ҷудо кардам. мана аз тарафи ҳукумат дастгирӣ шуд. яъне ки агар ки дастгирӣ шуд ба таври ройгон аст. вақте ки ройгон шуд мардум намебиёд. масалан мо гуфтем ки билети даромаданаш 10 сомон аст. ройгон бовар кунед ягон ман бисёр ҷавоб ройгонам гурзондам. ройгон ки шуд медорад ядам сараш мехорад механдад баромада барад. эътибор намедиҳад. вақте ки вай масалан ҳамон 10 сом дод вай алакай мегуфт ки ман бояд як чиз ёд гирам. ҳар як меҳнат бояд мардуми мо ҳама чиро ройгонро одат накунанд. ин як муфтихӯрӣ борӣ мешавад, як танбалӣ. ҳамин кадом одам мисалан ман меҳнат кард, ёрдам кард, ман ҳамон пулашо метиҳам. масалан як қабули ман дар шаҳри Москва $100-150. масалан дар инҷа ки ман омудам 50 сомон ё 100 сомон дар ҳудуди ҳамин мумкин бошад. барое ки мутахассис қадр дорад. ман бисёр вақт як мисоло мебиёрам ки як мошин вайрон мешавад, як теш мебиёд 2 соат, меҷуммат соз карда наметавонад 2-1 соат. ва як мутахассис мебиёд нигоҳ мекунад, як болт буромадааст, мегӯяд болғоти якта мезанад, мошин заведид мешавад, кор бимедорад. ва шофёр мегӯяд чанд пул тиҳам, мегӯяд $100. мегӯяд барои ҳам як болғои заданад, мегӯяд не барои дониши ман. дониш ин илм барои чи одамҳо унвонҳое мегиранд, назди вай ки рафтед як тавсияи ҳамон одам кунед, шумо нақшуда мемуфед. мо инҷа қариб ки қимати чиз намудем. масалан ман солҳои пеш сеансҳои гипноз мегузондам, ҳозир сеансҳои массивии гипноз мумкин нест, қарорҳо буром дига аст. не ки ин дарсҳои солимгардонӣ, дар он дарсҳо машқҳои худоромкунӣ ёд метавонем, нафаскашия, йога, истифодаи оба, шустушӯ. оддитарин элементҳо ин дарс аст ки мардум ёд мегирад, худаш нигоҳубӣ мекунад. умед аст ки аз ин ташрифи шумо боз ҳам солимии ҷомеа бештар ба назар мерасад. албатта сокинони вилоят фурсатро ғанимат шуморед. санаи 12, 11, 13, 14 мо 4 рӯз ба нақша гирифтем. ҳай рӯзи охирона 14 баъди нисфи рӯз мерем, чунки ман дар ноҳияи айнӣ як санатория сохтагӣ барои 30 нафар аз 15 дар онҷо ман беморҳои ба табобат кардан машғул мешам ва муҳлати 4 моҳ дар ҳамин ҷо ман бо беморҳо сару кор мекунам ва хоҳишмандҳо бошанд метавонанд муроҷиат. ҷои мо зиёд нест, ҳамаги 30 барои 30 нафар ва худи ман бо беморҳо шахсан кор мебарам, дарс метиҳам. ин як кадом хоҳишманд ки бошуда рафта онҷо шифоёф бо дигараша гап мезанад. албатта ин аввалин сол аст. не ин алакай соли сеюм аст, чунки ҳамин санатор ҳамаги ҷои ман 30 сотиқ буд. ана ҳукумат дид ки кори ман пешрафт шудааст, мана дастгирӣ карда барои ман 4 гектар замина доданд. акун ина оҳиста оҳиста зиёд карда сохтмон кардан мумкин. албатта ман якум барои худам 100 сол умр диданам сохтам ки ман боду ҳавои тоза, якум инсон боду ҳаво, об, ҷои асабу ором мекард. не бештари вақт шумо онҷо қарор мегиред. ман барои онҷо саломатии худамро барқарор мекунам, чунки ман пага ки фалат шудам дигар ман ҳеҷ кас ба дархор намешавам. не албатта пешгирӣ кардам дар кор. баъзе одамҳо ҳам дар сари вазифа мебиёд, ҳама чизро фаромӯш мекунад. дирӯз масалан як воқеъе буд дар шӯъбаи андози қубодиён, роҳбараш хеле одами дағал гӯем, ҳам бо мардум як садои баландқити як ин қати ҷамъиятро пеш бурдан наметавонад. атал ки веши энергия одамои ақлаш дур мекунад. ҳатто ман онҷа лексия нахонда баромада рафтам. вақте ки дидам муносибати бая, ман гуфтам ин одам мана намефаҳмад, ман инҷа гапам беҳуда дар инҷа. яъне ки ҷаласае ки дар он ғазабу дигар хислатҳо ҳаст, он ягон натиҷа намедиҳад. ҷамъият обод намешавад. бовар кунед ин илмҳо, тамоми илмҳо ҳама ҷа бо меҳру муҳаббат, бо як садоқат, меҳрубонӣ якдигар қитибай кунед, ҳамон ҷамъият обод мешавад, пеш мерад. ташаккур. бинандагони иззатманд ҳаминро гуфтани ҳастем ки устод мулло Зоҳир Тоҳирӣ ки номзади фанҳои тиб академик мебошанд,
از همین گونه 4 روزه که در ولایت ختلان قرار میگیرند از همون جلسه های خیلی امیدوار و اعتماد کامل نیز دارند که میتوانند که به همه سوال های شما پاسخ بگویند و اون مرکز تندرستی که در ناحیه عینی فعالیت میکنند به واسطه روبریش دارند اونجا باز دیگر بیماری هایی که میخواهید که تبابتش کنید میتوانید مراجعت کنید. از این امکانیاتی که برای ما و شما نصیب گشته است البته استفاده بردن خوب است. یک جهان تشکر برای صحبت صمیمیتون. هرچند میخواستیم زیاد صحبت داشته باشیم اما امکان دست نمیدید، اما در فرصتی که سخن راندید البته فکر میکنم که به تاثیر نماند در مورد بهداشت وضع سالمی مردم کشور به خصوص ولایت ختلان. بینندگان عزتمند، در همینجا صحبت ما با پایان میرسد. تا دیدار نوبتی، تنصیحت و کامیاب، آباد و پیروز باشد. خیر.